ассалому алайкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастем. Боз як машинки дига акс дар рӯи экран аз ноҳияи ҳисор, кличкаш Саъдӣ. Мо нағз мебинем ҳамун шаҳрвандое ки кличка дора барои Исоқ Фаюба фоҳишанд. ҳамин хеле аст Ҷалолбек Ванҷӣ. Якҷаҳон ташаккур. И ахмақ фақат аз митиши 1 миллион рубла соҳибкорора фанкагӣ аст. Имина бозори стройматериал медроя аз меқча саркайгӣ то тахтаву шифра қарз мегирава дига телефонҳои соҳибкорора намевардора. Голоша гӯш кунед. Такая намод чикадицки ходи ки ма ягон гурезаи ма ягон ма қарздору ма қарз ма метиём якумашин мара хали чи накака ки барои мисол хел мекунам у хел мекунам ман қарздорум қарз ма отказ накардам ма қарз ма метиём тоқат ки намирӯзу паго тоқат ки ма пула мегзаронам неки мара хали пугат накака майлаш хоҳиштон мекунем. касе ҳамин одамро мешиноса. касеро фанкагӣ аст и ахмақ. телеграмма ватсап дар рӯи экран. макс 24 соат мо дар хизмати шумо ҳастем. ҳамватанони азиз, якҷаҳон ташаккур.